нархи бензину солярка дар Тоҷикистон боло рафтааст. Дар чанд рӯзи охир нархи бензин ва сӯхти дизелӣ, яъне солярка, дар Тоҷикистон аз 40 дирам то 2 сомониву 30 дирам гарон шудааст. Тибқи мушоҳидаҳо рӯзи 9 июн дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории шаҳри Душанбе 1 литр бензини навъи А92 бо нархи 11 сомониву 30 дирам фурӯхта шудааст. Ин дар ҳолест ки як ҳафта пеш арзиши он 10 сомониву 90 дирам ва 3 ҳафта қабл арзиши он 10 сомониву 40 дирамро ташкил медод. ҳамзамон нархи сӯхти дизелӣ низ боло рафта аз 11 сомони ҳафтаи гузашта то 13 сомониву 30 дирам баробар гардидааст. Фурӯшандагони нуқтаҳои сӯзишворӣ мегӯянд ки сабаби аслии болоравии нархро намедонанд, аммо аз камбуди бензин ё солярка дар бозор хабар намедиҳанд. Ба гуфтаи намояндагони хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон, афзоиши арзиши сӯзишворӣ ба тағйироти нарх дар бозорҳои ҷаҳонӣ вобаста мебошад. мехоҳед бе пешпардохт пули хонаро ҳар моҳ кам дода соҳиби манзили зебои замонавӣ шавед? пас манзили орзуҳоятонро аз Paradise World ҷустуҷӯ кунед. шумо метавонед пули хонаро ҳар моҳ кам мисли иҷора пулӣ пардохт намуда дар муддати кӯтоҳ соҳиби манзили шахсии худ гардед. суроғаи мо: шаҳри Душанбе, кӯчаҳои Рӯдаки 4 ва Карамов 4. телефонҳо барои тамос +992 907 261 000 ва +992 175 0505 05.